соли 1975 дар хотир дорам ки ҳамагӣ 20 сола будам вақте ки дар чемпионати ҷаҳон бори аввал иштирок кардам. Дар дастаи мунтахаб ман яке аз варзишгарон маро ҳамчун як варзишгари ҷавон гирифта буданд ва рақами 4 будам, лекин аз он ҷо ман ҳамчун варзишгари рақами 1 баргаштан чемпиони ҷаҳон шудам, мутлақи ҷаҳон ва 5 медали тилло дар ин мусобиқа ки дар Швейтсария Интерлакен шуда буд гирифтам. Барои ман аз ҳама хотиррасон медонед чӣ буд? Чунки ман он қадар хуб намефаҳмидам ки ман чемпиони ҷаҳон шудам. Лекин вақто ки ба ман харитаро президенти Федератсияи байналмилалӣ Франческо оварда гуфт ки ту аз куҷои ихе духтари кокулдор, ҳамин дар ҳаминҷо дорам расми ҳамон акси чемпионати ҷаҳонро ва ман гуфтам ки ман аз Тоҷикистон ҳастам ва вай гуфт ки харитаро нишон доду гуфт ки Тоҷикистон дар куҷост. Ман Тоҷикистонро дар харита надидам, он вақт дар харита набудем ва бисёр ҳамон ашкҳое ки ман рехтам ки барои чи Тоҷикистон дар харита нест ва яке дидам ки дар харита кӯҳҳои Помири мо ҳастанд ва ман гуфтам ман аз ҳамин ҷо ҳастам. Ва субҳ вақте ки дар ҳамаи маҷаллаҳою рӯзномаҳо дидем ки навистанд ки духтаре аз Помир қаҳрамони ҷаҳон шудааст ва ин барои ман як ифтихор буд ки ман аз Тоҷикистон ҳастам ва имрӯз ба ҳар як ҷавононе ва ба ҳар як фарзандони худам, навираҳои худам мегӯям ки шумо бояд ки Тоҷикистони соҳибистиқлолро ҳамеша чун гавҳараки чашм нигоҳ доред, чунки давлати соҳибистиқлол будан ин як ифтихор барои ҳар яки мо ҳаст. Ҳамин рӯз агар бинед Тоҷикистон ин бисёртар ҷавонон ҳастанд. Ҳамин агар оилаи худамро бинам, як ман бузургсол ҳастам, дигар 10 нафари онҳо ҷавонон ҳастанд. Барои ҳамин мо дидем ки сафи ҷавонон бисёр ҳаст ва ҳамеша мегӯям ки Тоҷикистон шукр кардан дар кор ва ҳамеша ифтихор кардан дар кор ки мо давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон дорем.